Қиссаи се дӯст. Се ҷавоне дар ҳамин замони мо ва Тоҷикистони мо бо ҳам дӯстӣ мекарданд. Дӯстии онҳо аз овони кӯдакӣ сар шуда буд. Онҳо бо ҳам зиёд унс гирифта буданд. Дар ҳар як хурсандиву шикасту рехти якдигар ин се дӯст дар бари якдигар буданд. Аммо ягона камбудие, ки дар ду дӯст дида мешуд, он буд, ки онҳо аз тоату ибодат дур буданд. Ҷавони сеюм бошад, ба ҳама кор вақт меёфт ва тоату ибодати саривақтӣ ҳам мекард. Ӯ ҳама вақт ба дӯстон ҳадису ояҳои қуръонӣ меовард, то онҳо низ ба тоату ибодат рӯй оваранд. Вале афсӯс, он ду дӯст баҳона меоварданд, ки кори зиёд дорем, вақт намеёбем ва ғайра. Онҳо танҳо дар моҳи шарифи Рамазон тоату ибодат мекарданду пас аз Рамазон боз аз намоз дур мешуданд. Ин баҳонаҳои дӯстонро дида, дӯсти сеюм нақшае кашид, то бо ҳар роҳ ҳаракат кунад, дӯстонашро ба тоату ибодат ҷалб кунад. Ӯ рӯзе ба дӯстон чунин гуфт: ман дирӯз дар мағозаи шиму костюми беҳтарине дидам, мехоҳам шумо ҳам онҳоро бибинед ва барои худ маъқули дилатонро хуш кунед. Дӯстон давону тозон чикор кардан, ба мағоза рафтанду дар ҳақиқат шиму костюмҳои зебоеро диданд ва мушоҳида карданд. Аммо онҳо пул надоштанд, то аз чунин шиму костюмҳо барои худ бихаранд. Бародарон, гар аз фардо шумо муддати 40 рӯз намоз бихонед, ман ба шумо аз ин шиму костюми беҳтаринашро харида тӯҳфа менамоям. Агар ин намозҳои худро дар масҷид гузоред, илова ба он як ҷуфт пойафзоли беҳтарин ҳам харида медиҳам. Аз ҳамон рӯз сар карда он ду дӯст ҳаракат мекарданд сари вақт намозҳоро хонанд ва ба масҷид раванд. Ҳатто баъзан рӯзҳое мешуд, ки онҳо якдигарро аз хоб бедор мекарданд, то ба намози бомдод дер намонанд. Ҳамин тавр як моҳ гузашт. Дӯстон акнун меҳр ба намоз бубастанд ва акнун ба ҳар як намоз вақт меёфтанд. Чун ин дӯстон рӯзона кор мекарданд ва бо ёфтани вақти холӣ зуд ба масҷид мешитофтанд, то намозҳои худро дар масҷид адо намоянд. Волидони онҳо аз чунин дигар шудани феълу рафтори писарон ҳайрон монда буданд. Онҳо Саидҷонро зиёд дуои хайр менамуданд, аз он ки писаронашонро феълу атвори бадро партофтанду ба тоату ибодат рӯй оварданд. Дӯстон акнун он одате, ки Саидҷон дошт, ба худ касб намуда буданд. Онҳо чун аз хона баромаданӣ шаванд, аз падару модар дуо мегирифтанд. Сафаре карданӣ шаванд, аз падару модар иҷозаву дуо мехостанд. Бе иҷозаи волидайн ба кори даст намезаданд. Инак он 40 рӯз ҳам фаро расид. Дӯстон бо ҳам вохӯрданд ва якеи дӯстон ба номи Исмат пешниҳод кард, то пеш аз ба мағоза рафтан ба хонаи онҳо раванд. Чун волидайнаш онҳоро даъват карда буд, зиёфати дӯстонро интизор буд. Чун ба хона дохил гаштанд, падари Исмат як ҷомаву шиму костюм бо куртаю пойафзол оварду аз Саидҷон хоҳиш кард онҳоро қабул намояд. Саидҷон аз ин кор ҳайрон монд. Писарҷон, ман аз шарти гузоштаи ту огоҳ шудам, аммо на ту, балки ин фарзандони мо бояд ба ту сару либос ҳадя намоянд. Ту сабаб гаштиву ин фарзандони мо ба Аллоҳ ва аз шайтони лаъин дур шуданд. Ҷӯраҳо суханони падари Исматро гӯш мекарданду аз шарм сар поин карда буданд ва ҳарф намегуфтанд. Онҳо ҳақ будани суханони падари Исматро донистанд ва аз Саидҷон бахшиш пурсида ба ӯ миннатдорӣ намуданд. Илоҳо, тамоми мусалмононро чунин дӯстоне ки онҳоро сабаби ба ту наздик шудан ва аз шайтони лаъин дур шудан насибу рӯзӣ бигардон. Ибрат аз ин қисса мо чӣ гирифтем, дӯстонам? Беҳтарин ибрат моро ин ҳадиси мубораки Расули Акрам, дуову дуруд ба ӯ бод, хоҳад буд ки Расули Акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам иршод фармуданд ва мо умматонро насиҳати неке намуданд ки қасам ба он зоте ки ҷони ман дар қабзи қудрати ӯст, ҳатман бояд ба корҳои нек амр кунед ва аз бадиҳо ҷилвагарӣ намоед, ва илло наздик аст ки Худо бар ҳамаи шумо азоб бифиристад. Пас дар ҳамон вақт шумо ҳатман ба даргоҳи Аллоҳ дуо мекунед, аммо ӯ он соат дуои шуморо қабул нахоҳад кард. Аз даргоҳи Аллоҳи мутаол дуо мекунем ки Парвардигорро барои тамоми мардуми мусалмон, хоҳ дар дохили ҷумҳур ва хоҳ аз берун аз ҷумҳурӣ бошанд, Парвардигорро чунин меҳру муҳаббати ба хотири Аллоҳ, ба хотири дӯстӣ ва ҳамдигар Парвардигорро барои мо ва шумо насибу рӯзӣ бигардонад ва Аллоҳи мутаол ин мамлакату миллата боз ҳам аз ин ҳам ободтару пешрафтар бигардонад.